Ассалому алейкум дӯстони азиз, имрӯз дар мавзӯи асабоният ё ба русӣ раздражительность суҳбат мекунем, яъне асабонӣ шудан. Ба хотире ки якумаш зиёд дар ҳамин мавзӯъ савол карданд дар комментариҳо ва ман онҳоро мехонам, ва дуюм ин ки аз рӯи таҳқиқотҳои мо бо сабаби пайдошавии бемории коронавирус ё аниқтараш COVID-19 тӯли 3-4 моҳи ахир асабоният ё ин ки дигар намудаш вайроншавии асаб, ба русӣ гӯем нервное расстройство, дар байни мардум зиёд ба чашм мерасад. Оное ки мо табобат кардем, зиёди онҳо аз ҳамин шикоят мебаранд. Дар ин мавзӯъ албатта мо бо психиатри хубе ҳам суҳбат шудем дирӯз ва тасмим гирифтем ки дар ин мавзӯъ якнаворе кунем ва ба қадри имкон оддӣ карда мавзӯъро ба шумо фаҳмонем. Асабоният ё раздражительность ин аз ҳад зиёд ҷавоби эмоtsiявӣ ё эҳсосотии шумо ба ягон ҳолат мебошад, яъне ягон амали ночиз ё хурд метавонад шуморо аз худ барорад ва шумо намедонам асабонӣ мешавед, хашмгин мешавед, дод мезанед ва амсоли ино. Бисёриҳо мегӯянд ки ин хислати ман аст, яъне характерам ҳамин гуна аст ки тез асабонӣ мешавам ва ҳеҷ кор карда наметавонам, вале дар бисёр ҳолатҳо ин хел нест. Албатта ҳамчун характер ё хислат ин метавонад ҳамагӣ дар 0,1% одамон бошад, яъне аз сари 1000 нафаре ки барои чизҳои хурдаке асабонӣ мешаванд, ҳамагӣ як нафари онҳо ин хислатро дорад. Дар 999 ҳолати дигар асабонӣ шудан барои ҳар як чизи сабук ва ночиз ин сабабҳои худро дорад ва сабабҳои онро кофтан лозим аст, ба хотире ки агар ин корро накунед, яъне худатонро ба даст нагиред ва табобат нагиред, ин метавонад ки оқибатҳои нохуш дошта бошад. Якум шумо бояд донед ки якчанд гурӯҳи шахсоне ҳастанд ки ба ин ҳолат бисёртар метавонанд ки гирифтор шаванд, яъне дар гурӯҳи гӯем ки риск ҳастанд. Ино шахсоне ҳастанд ки зиёд машруботи спиртӣ менӯшанд, нашъаманданд, зиёд сигор ва нос мекашанд, ҳар гуна намедонам бозиҳои қиморӣ мекунанд, ино бас аз оне ки ин букмекер аст ё намедонам конкурсҳое ки дар ютуб каналҳо бениҳоят зиёд пур шудааст. Шахсоне ки ин корҳоро мекунанд зиёдтар худро аз даст медиҳанд ва гирифтор ба асабоният, яъне раздражительность мешаванд. Инчунин муҳоҷироне ки солҳои дароз дар шароити вазнин ва ҳамавақт таҳти стресс ва фишор кор мекунанд, ё донишҷӯён ва оное ки дар мактабҳои миёна мехонанд, ино ҳам бисёртар ба асабоният метавонанд ки дучор шаванд. Оное ки дар ҳақиқат мехонанд, яъне мераванд дарс ва меоянд, оное ки дар ҳақиқат бетанаффус зиёд мехонанд. Хуб, боз вақтҳои охир шахсоне ки бемории COVID-19-ро гузаронидаанд, онҳо ҳам як 20% зиёдтараш ба ин ҳолат, яъне ки гирифтор мешаванд. хуб, биёед акнун дар бораи аломатҳои асабоният гап мезанем, яъне чӣ хел фаҳмем ки мо ба асабоният гирифтор ҳастем. Якум, барои ҳар як чизи ночиз, яъне ҳар як чизи хурде асабонӣ шудан. Масалан, як дӯсти шумо 2 дақиқа дер мекунад, шумо зуд асабӣ мешавед. Дуюм аломат бехобӣ кашидан, яъне хоби шумо ба қавле гӯем рӯякӣ мешавад. Шабҳо зуд бедор мешавед. Саҳар пас аз бедор шудан шумо фикр мекунед ки хоб накардед ва мондаед. Давоми рӯз метавонед ки хоболуд шавед. Сеюм, худро ҳамавақт монда ҳис кардан. Инро ба русӣ хроническая усталост мегӯянд. аз сабабе ки шумо дуруст хоб намекунед ва ҳамавақт асабиед, бадани шумо тамоми энергияро аз даст медиҳад ки албатта сабаби ҳамавақт монда будан мешавад. Чорум аломат ин дарди сар аст. Дарди сар дар ҳолати фишори ҷисмонӣ ва рӯҳонӣ зиёд мешавад, яъне дар вақти кор ё кори намедонам илмӣ таҳсил кардан дард зиёд мешавад. Панҷум аломат ин хавотирӣ ва шубҳа, яъне дар шумо тарси гӯем беҳуда пайдо мешавад, фикрҳои нохуб дар сар меоянд ва дар бисёр ҳолатҳо ин шахс дар худаш аломатҳои ҳар хел бемориҳои вазнинро меёбад. Масалан, баъзеҳо мегӯянд ки тарафи дилаш дард мекунад ва фикр мекунад ки ҳоло инфаркт шуда меморад. Инро кардиофобия мегӯянд. Як кори кӯчаке ки ягон чизро тағйир намедиҳад, барои ӯ ҳамчун ба қавле гӯем катастрофа қабул мешавад. Хуб, ин 5 аломате ки ман гуфтам, ҳамаш дар як одам метавонад дида шавад, ё ин ки 2 ё 3 таи он дар як одам метавонад ки дида шавад. Албатта ғайр аз ин аломатҳое ки ман гуфтам, боз аломатҳои дигар ҳам ҳастанд, вале фикр мекунам ки ҳамин миқдор кифоя аст барои шумо. акнун биёед дар бораи сабабҳои асабоният суҳбат мекунем. Сабабҳои асабоният ба 2 қисм ҷудо мешавад. Ин якум соматикӣ, яъне алоқаманд ба худи бадани мо, яъне организми мо аст, ва дуюм ин равонӣ, яъне ба русӣ психологический. Сабабҳои соматикии асабоният ин якум метавонад вайроншавии гардиши хун ба мағзи сар бошад дар ҳолати намедонам фишорбаландӣ ё дар ҳолати атеросклероз, яъне вақте ки дар рагҳои ба мағзи сар хун мебурдагӣ холестерин ҷамъ мешавад ки ин сабаб мешавад ки хун ба миқдори лозима ба мағзи сар нарасад. Дигар бемориҳои ба мисли бемориҳои гурда, ҷигар, бемориҳои қанд ё гирифтани ҷароҳат ё ба русӣ травма, ино ҳам метавонанд ки сабаби асабоният шаванд. Вале дар ин ҳолат бисёр вақт аломатҳои дигар ҳам ҳастанд, барои ҳамин яъне муайянкунии сабаби асабоният ин мушкил намешавад.
сабаби асабоният инчунин метавонанд бемориҳои ғадуди сипаршакл ё баруси щитовидная железа бошад. Масалан, яке аз намудҳои бемориҳои зоб ки онро диффузни токсический зоб мегӯянд, беморие аст ки сабаби асабонияти зиёд метавонад бошад. дар ин ҳолат шахс ҳама вақт асабонӣ аст, шабҳо хоб нест дуруст, дилаш тез кор мекунад ва худи ӯ эҳсос мекунад дилзаниро дар гарданаш, дар шикамаш ва инчунин вазн намегирад, новбаста аз оне ки зиёд хӯрок мехӯрад. хуб, ва чӣ хеле ки гуфтем, коронавирус ҳам метавонад сабаби гирифтор шудан ба асабоният шавад, вале механизми он то ҳанӯз маълум нест, яъне гӯем ки патогенез мегӯянд дар тиб, ҳанӯз маълум нест. худи вирус аст ё заҳрҳо аст ё иммунитети мо аст ё сабаби психикӣ аст, аниқ маълум нест. хуб, дар занҳо низ як марҳилае аст, онро климакс мегӯянд. ин ҳам метавонад ки сабаби асабоният дар занҳо шавад. хуб, ҳамаи ин сабабҳои соматикӣ буданд, яъне бемории муайяне ки сабаби асабоният мешаванд, вале сабаби психикӣ аст ки бениҳоят зиёд ҳамин сабаби асабонияти зиёд дар байни мардуми мо мешавад. ин мондашавии асаб мебошад. сабабҳои мондашавии асаб ин аз ҳад кори душвор ва вазнин муддати тӯлонӣ аст, кори душвори илмӣ ё таҳсили зиёд ва душвор, норасоии вақт ба ҳама корҳое ки шумо намедонам ба уҳдаи худ гирифтагӣ ҳастед, информатсияи зиёдро қабул кардан дар муддати кӯтоҳ, ҳама вақт намедонам ҷангу ҷидоли оилавӣ, ино ҳамаш метавонанд сабаби мондашавии асаб шаванд. яке аз сабабҳои дигар ин ҳама вақт дар худ доштани ҳамон эмотсияҳо мебошад. мо мардон зиёдтар эмотсияи худро дар худ меқапем ва онро ба қавле намерорем ва фурӯ мебарем, ки инам оҳиста оҳиста ба як марҳилае мерасад ки асаб дигар намебардорад ва шахс асабонӣ мешавад ва мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо ҳатто ба бемориҳои мисли гӯем инсулт ва инфаркт метавонад биёрад. хуб, чӣ хел мо метавонем ки фаҳмем ки асаби мо монда шудааст ва бояд мо ягон чораашро бинем? аломатҳои мондашавии асаб инҳо метавонанд бошанд. агар шумо зиёд кор мекунед, кам дам мегиред ва ба шумо ҳама вақт фишор меоранд дар хона, дар ҷои кор, дар таҳсил, ҳама вақт худро монда эҳсос мекунед, дилатон ба ягон чиз гарм нест, яъне дилхунук мешавед, наметавонед ки ба ягон чиз муддати дароз диққат кунед, яъне як наворро тамошо карда истодед, пас аз чанд дақиқа маълум мешавад ки хаёли шумо пурра дар дига ҷо аст. инҳо ҳамаш метавонанд ки аломатҳои мондашавии асаб бошанд. инро дар тиб неврастения мегӯянд ва оқибат метавонад ки ба фишорбаландӣ ё ин ки баръакс ба фишорпастӣ, вайроншавии гӯем ки тапиши дил, ҳатто сабабҳои вайроншавӣ дар системаи ҳозима метавонад бошад, яъне ки шумо гӯем ки хӯрокҳоро дуруст ҳал карда наметавонед. хуб, акнун биёед дӯстони азиз дар бораи табобати ин ҳолат суҳбат мекунем ва мақсади навори мо ҳам ҳамин буд. албатта кӯшиш кардан дар кор аст ки бе дору аз ин ҳолат баромадан лозим аст. якум, албатта ин роҳҳое ҳастанд ки дар дини мо, дар дини ислом омадагӣ аст. мардуми мо ки албатта бисёраш мусалмон аст ва ҳар яки шумо ин чизҳоро медонед ва фикр намекунам ки ман бояд ин чизҳоро ба шумо фаҳмонам. барои ин албатта ки мо бениҳоят зиёд олимони гӯем дин дорем. хуб, дигар роҳҳое ки дар поён мегӯям, онҳо ҳам аз дини мо албатта ки берун нестанд. дуюм роҳи табобати асабоният ин тағйир додани режими зиндагӣ аст, яъне режими кор ва дамгирӣ. ино бояд ки дуруст бошанд. шабҳо ба камияш бояд 6 соат ва 8 соат хоб кард дар оромӣ ва дар торикӣ. хӯрокҳое ки дар таркибаш зиёд магний доранд, аз ҳамонҳо бояд бисёртар истеъмол кунем ва дар инстаграми ман як картинкае ҳаст ва ман ссилкашро дар поён мемонам. дароед ва скриншот карда ба худ гиред. дар он маҳсулотҳое ҳастанд ки дар таркибашон магний доранд ва шумо инстаграм доред надоред, метавонед дароед ҳамин ссилкаи поёне ки ман дар поён мемонам ва метавонед дуруст ба ҳамон ҷо афтед, яъне ба ҳамон саҳифаи ҳамон сурат. инчунин бояд ба қадри имкон бояд ба варзиш машғул шавед, яъне метавонад ки варзиши сабук бошад ва бо пайдошавии имконият зиёдтар дар ҳавои тоза гардед. сеюм, ин доруҳое ҳастанд ки доруҳои ба қавли гиёҳӣ ҳастанд ва онҳо низ асабро метавонанд ки ором кунанд, вале бериоя кардани намедонам режими дурусти хобу хӯроку истироҳат онҳо муваққатан метавонанд ки кӯмак кунанд. ин доруҳо баъзеашон тоза гиёҳӣ аст ва баъзеашон комбинатсияи доруҳои синтетикӣ ва гиёҳӣ аст, мисли карвалол. дар рӯи экран ман номгӯи ҳамон доруҳоро мемонам ва бисёри онҳоро, ҳамаи онҳое ки ман дар экран мемонам, онҳоро бе рецепт медиҳанд. боз дигар чизи муҳим ин аст ки дар баъзеи инҳо гӯем аслан дар формаи намуди настойкии инҳо спирт, яъне этилови спирт, этанол дида мешавад ва пеш аз оне ки мехаред ҳатман таркиби онро хонед ки дар таркибаш спирт набошад ва ба баъзе беморон низ ин мумкин нест ва барои ҳамин боз таъкид мекунам ки ҳатман онро хонед, противопоказанияш ҳам гӯем ки хонед.
чорум роҳи табобат ва роҳи муҳим ин психотерапия мебошад. Бояд назди психиатр ё психотерапевт равед. Ин мутахассисон албатта дар Тоҷикистон ҳастанд, онҳое ки мегӯянд нестанд, онҳо маълумот надоранд мутаассифона. Албатта дар Тоҷикистон бисёр ҳастанд психиатрҳо. Онҳо бо шумо суҳбат мекунанд ва роҳи ҳалли мушкилиро аз нигоҳи тиб ба шумо мефаҳмонанд ва гӯем программаи махсус ва доруҳо низ метавонанд ки нависанд. خب متاسفانه در تاجیکستان بسیاری ها برای خود نزد پسیکولوگ یا پسیکیاتر رفتن رو شرم میدونن یا اینکه گوییم که کاری بسیاری ها فکر میکنن که این کاری بینی خطا است. آنها یعنی پسیکیاتر و پسیکولوگ و پسیکوتراپیوت ها آنها در حقیقت در بسیار حالت ها راه حل مشکلی شما را میتوانند که یابند. ششم اگر سبب عصبانیت این بیماری غدودی سپرشکل فشار بلندی و یا دیگر بیماری ها باشد شما حتما باید این را طبابت کنید. برای همین من همه وقت ترغیب میکنم که نزدی متخصص روید. آنها به شما یک چند تشخیص ها رو میگویند و شما آنها رو میسپارید و میگذارید و کمبودی رو مییابند و به شما داروها رو مینویسند که شما طبابت یابید و عصبانیت شما رود. هفتم اگر عصبانیت شما ویرانشوی عصب پس از بیماری کرونا در شما پیدا شده باشد این میتواند از 1 ماه تا 3-4 ماه دوام کند. در این حالت کوشش کنید بسیارتر وقت خود را خوش گذرانید. پسیکیاتری که من با اون کس صحبت داشتم میگوید که بسیارتر مجبور فیلم های گویم کمدی رو تماشا کنید و با قدر امکان وقت خود را در هوای تازه زیادتر گذرانید. خب دوستان فکر میکنم همین مقدار معلومات برای شما کفایه است و چخیلی که گفتم مقصدی نوار این به شما معلومات دادن است. اگر امکانیت باشد حتما باید نزدی متخصص روید. خب حتما با کانال подписаться کنید و زنگوله رو نیز پخش کنید. نصیب باشد نوارهای خوب از پیش هستند. خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر.